Я скучаю по тебе, мама, я тоскую по тебе. Ты знаешь, мама, хочу вернуться я к тебе. Прошу тебя, не беспокойся обо мне. ҳангоми суҳбат эътибор додем ки аксарашон рус буданд. Я тоскую по тебе. Ты знаешь, мама, хочу вернуться я к тебе. Прошу тебя, не беспокойся обо мне. дуруди худо бар шумо тамошобинони азиз. оё боре ҳам ятимонро ёд мекунед? шарт нест ятимхона, чӣ дар ҳамсоягӣ, чӣ дар маҳалла, дар куҷое набошад ятимро ёд мекунед? кай охирон бор шумо сари як ятимро сила кардаед? кай? ҳар ки хандонад ятими хастаро, боз ёбад ҷаннати дарбастаро. мо ба шаҳри Исфара сафар кардем. дар шаҳри Исфара байни чаҳор кӯҳ як шаҳраки хурд дакаки дигар будааст, ки ном дорад Шуроб. рӯзе роҳбари ширкати Тисели вилояти Суғд ба ман гуфт: диловар, мо ба ятимхона меравем. чӣ мешавад ки туро бо худ бубарем? гуфтам бисёр хуб мешавад. куҷо аст? гуфтанд Шуроб. кормандони ширкати Тисел аз маоши худ ҳама якҷоя пул партофтанд ва ҳар чӣ ки ниёз доштанд бар онҳо гирифтанд. худо дар касбу корашон баракат диҳад ва намуна ба дигар ширкатҳо бошанд. ташаккур мехонем ба кормандони ширкати Тисел. салом духтаро. ҳозир салом медем. ба фикри шумо ҳамин салом барои чӣ салом медиҳанд? салом чӣ маъне дошта бошад? салом қарзи худо, одоби муошират салом. боз чӣ? барои чӣ салом медиҳанд? чанд сола шумо? 10 сола. синфи чанд мешавад? 10 сола? 3. як ду синфи 3. бисёр хуб. аз ҳама хурдӣ. چه میخوان تو؟ чӣ механдед? мактаб намиравӣ? мактаб намиравӣ? نمیشنم تو ҳам ту мешинӣ? кор намекунӣ? дигар духтаро кор мекунанд? ناراحت هم تو چه میخوان؟ чӣ механдӣ? шумо чӣ ном доред? نزاکت назокат. барои чӣ механдед? хурсанд? ду кара ду чанд? 4. ду ҷамъи ҷор ду чанд? чанд? ду ҷамъи 3? 6. ки 6 гуфт? аз он ҷо касе 6 гуфт. ки 6 гуфт? ба якдигарошон бисёр шӯхӣ мекунанд. аз шӯхии якдигарон намеранҷанд? хафа намешаванд? نه аниқ? ҳама баробар кор мекунанд? همه корҳоро тақсим мекунед? ки мерӯбад? همه هر خیل ҳама ки мерӯбад? همه موجود همه جدا ҳар кас аз уни худ روز یک شنبه به فقط фақат рӯзи якшанбе. шумо чӣ ном доред? انوره шумо чанд сола? 17 17 сола. бисёр. синфи 11 шумо? نیده синфи 11 мешавад. ماشا غمگین اگر دختر بیزادی، بس از دختر بود پیوست شدی. بس و دختر صاحب تاج گردد،
ба наздаш сад писар муҳтоҷ гардад. духтарам ҷон духтарам ҷони падар духтарам нури чашмони падар нуру дармон духтарам. ҳамин чанд шогирд доред ҳамагӣ дар ҳамин мактабтон? 3-4 нафар тарбиягирава тарбия мекунад. Як нафаршон студент, як нафаршон дар техникум мехонад, дар кӯи касбӣ. чӣ ном доред? Артем. артём. тоҷикӣ медонем? артём, шумо чанд сола? 8. 8 синфи чанд мешавад? 2. синфи 2 ҷамъи 2 чанд? ҳози ина нагузаштем? ина 2 кара 2 чӣ? Инашам нагузаштем. 4 кара 4? 4 кара 4? бисёр хуб. шумо калон шавед кӣ мешавед? Милиция. милитсия. шумо чӣ ном доред? Азиз. азиз. шумо чанд сола? шумо шеър медонед? не. ягон шеър. шумо чӣ шеър медонед? Шерам ва русӣ. чӣ хел буд аст кани? Весна, весна на улице, весенние деньки, с книжкой, тетрадками идут ученики. ки ба шумо ёд дод? ту аст начи? Маълумам аба китоб нависта дода. китоб навишта? ана ин шеър медона. шумо шеър намедонед? Шераш тоҷикӣ. тоҷикӣ? кани? Баҳор омад ин бори лолазор баст. Ман ба чӣ лолчиз манам ва зада остимам. ина кай азият кардед? Маълума дод буда. маълума? кани маълума? Маълума. кани? шумо не? шумо калон шавед кӣ мешавед? Президент. президент. ясам. президенти куҷо? Президент Шуро. президент куҷо? Шуро. президент суро? Шуро. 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 агар шумо президент шавед аз ин бачаҳо кира кор мегиред? Баҳрома. баҳром? шумо президент мешавед, баҳром кӣ мешавад? Баҳром. Ёрдамчӣ. ёрдамчӣ. бисёр. ассалом, шумо чӣ ном доред? Ҷамшед. шумо калон шавед кӣ мешавед? Калон шудан солдат мешавад. солдат? ба чӣ кор мекунад солдат? Солдат одамои посбонӣ мекунад. посбонӣ мекунад. бисёр. шеър медонед шумо? баҳор омад садои булбул омад насими форуму бӯи гул омад либоси сабзро саҳро ба бар кашт гулҳои сабсафедро олу ба сар кашт. баҳор омад чаман дар пӯш омад дили бачаҳо дар ҷӯш. аҳсан. қарсак занед. ана салом алейкум. чӣ хел шумо? как вас зовут? Стасик. Стасик. И сколько вам лет? Ну, вот, посчитаем, Ча? Сколько? 5? шумо калон шавед кӣ мешавед? кӣ? калон шавед кӣ мешавед? ин писарак Стас ном дорад. 5 сола. намедонам аз чӣ сабаб, аммо ҳис кардам ки дарунаш пур аз дард аст. ҳарчанд кӯшиш кардам то бихандонамаш, то чизе бигӯяд, аммо беҳуда буд. вақте ба чашмонаш менигаристам, хаёл кунам ки ҳоло мегӯяд: хачук маме. ман назди очам меравам,
назди модарам меравам, аммо садо баланд накард ва ҳис кардам ки дар ин синни сол ӯ бояд дар оғӯши модар бошад, рӯи дастонаш бозӣ кунад. бар ин кӯдак ғамхорӣ намерасид, сила намерасид. гӯё лаби тиреза доимо нишаста роҳ мепояд, аммо аз модараш, падараш хабаре нест. Мама, я скучаю по тебе. Мама, я тоскую по тебе. Ты знаешь, мама, хочу вернуться я к тебе. Ты знаешь, мама, прошу тебя, не беспокойся обо мне. Не беспокойся обо мне. чихи шумо? بابا номи шумо чӣ? احمد جون аҳмадҷон аз ҳама калон шумо инҷа. مایده майда ҳама калон кӣ? ана ин. чӣ хӯрде? аҳмадҷон? картишка. ҳози як чанд лаҳза пеш ош хӯрдед ку? чӣ ном доред? артур Артур, с вами тоже на русском? Артур, что случилось? Вот, что случилось? Она инжа чишу? Артур, инжа чишу? скажи Солдат? ҳама солдат мешуда инҷа танки, солдат, милиса. баъд солдат шуда чӯ мекунӣ? У Артур есть пистолет? Есть? тимур Тимур. Шумо чанд сола? 11 сола 11 чанд аст? Кани ба даст нишон те. Чанд аст? 11 11 чанд шер медонед? 3 чӣ орзу доред шумо? чӣ орзу доред? Или с вами тоже на русском? На русском? Ну, какая мечта у вас? Ну? летчик Летчик? Эхе. летать на самолете и возить людей на самолете. Возит людей. Аз ин бачаҳо ки рақатитон мегиред? Стасик Стасик? и Артем. Артем, Стасик с тобой? Да? Артем. Почему Артем и Стасик? Они мои братики. Они братья? Родные? Салом. Ассалам. Алейкум салам. Чё ном доред? Богдан. Богдан? И с вами тоже на русском? Я таджикский знаю. Таджикский. Всё. Чанд сола шумо? 12. 12. А шумо чӣ орзу доред? Какая мечта у вас? Муаллим мешам. Муаллим? Муаллими чӣ? Муаллими чӣ? Муаллим физра. Физра? агар муаллими физра шавед, пас шумо чанд тарҷимонӣ карда метавонед? 10.
تا 10 تا кани месанҷем биё рафтем дар мактаб баҳои чанд мегирем 4 4 нака ростшо чанд 4 3 4 3 чандта дувай якта якта кани тоҷикистон модари ма модари бахтобари ма чашми қуввати дил ҳасти ту дар пайкини ма хай шумо калон шавед ки мешавед сварщикбозу хонсам наваси вақти бизнес чӣ меша чӣ меша ҳозир мегӯм сварканда хонсам аҳа мазкур вақте сварщик мешам сварщик мешавед чиво касе намегӯд бизнесмен мешавам ё ҳаст як кас бизнесмен мешавад не барои чӣ фоида не фоида нест аз бизнес фоида нест аст ки гуфт чандта шавикон дидам кор мекунад фоида намеёбад шумо калон шавед ки мешавед экономист экономист барои чӣ ҳам олима фоидамо барои фоидаи одамо заводанда кор мекунем заводанда чӣ орзу доред шумо ҳечи не шумо чӣ орзу доред зиндагӣ беорзу ширин набуд зиндагиро орзу ширин намуд бояд шумо бачо бояд шумо дар дил орзу дошта бошед беорзу намешавад ҳозир чанд нафара муроҷиат кардем мегем шумо чӣ орзу доред мегам мо орзу надорем бояд шумо орзу дошта бошед во гуфтем ку зиндагӣ беорзу ширин набуд зиндагиро орзу ширин намуд кӣ медонад ки умед чӣ аст кӣ медонад умед чӣ аст умед кӣ медонад умед чӣ будааст ба ягон кас умедвор шудан умед кардан тамом боз кӣ медонад умед чӣ аст бояд аз худи ҳозир ҳамаи шумо донед кӣ мешавед ва орзу кунед орзу бепул ку ҳамин тавр орзу кунед умед кунед ноумед нашавед дар зиндагӣ умед мегӯянд чӣ аст умед муҳаррики зиндагӣ аст ман ба шумо як мисол мебирам як устод як профессор 6 теъдоди мушро мегирад муш медонем чӣ аст чӣ аст муш муш 6 дона мушро мегирад чӣ кор мекунад дохили об мепартояд об аст ку як фақтағора мекунад ё ҳавз дохили об мепартояд баъд ба соат менигарад то ки бинад ки чанд қадар зинда мемонад ба соат менигарад ҳамагӣ фаромӯш накунам 15 дақиқа ё 16 дақиқа муш зинда мемонад дигар пас аз 15-16 дақиқа ҳамаи мушҳо чӣ кор мекунанд мемиранд чӣ мешавад амо 5-6 муш чӣ мешавад мемиранд нобид мешаванд дар муддати 15 дақиқа мушҳоро мегирад мепартояд мушҳоро гирифта мепартояд дубора боз 5 муши зиндаи дигар меорад 5-6 муши дигар меорад дохили об мепартояд акнун ба соат менигарад ин медонад ки муш чанд қадар зиндагӣ мекунад 15 дақиқа медонад ҳамин ки 4-5 дақиқа гузашт мушҳоро чӣ кор мекунад мегирад аз дохили об мегирад берун мемонад меистад мушҳо дам мегирад боз дубора дохили об мепартояд боз ҳамин тариқ 2 бор 3 бор ҳамин корро такрор мекунад чорумбора медонед чӣ кор мекунад ҳамон мушҳоро боз дохили об мепартояд дигар намегирад акнун кӣ гуфта метавонад ки мушҳо чанд қадар зинда монданд ҳама медонем 15 дақиқа муш зинда мемонад мушҳо 36 соат зинда монданд аз як рӯз зиёдтар
муше ки 15 дақиқа зиндагӣ мекард 36 соат зинда мондан. Барои чӣ? Барои чӣ? Чӣ? Ако нафас гирифта обанда адад мекунад, сони ҳар як бар амон гирифта мондагишанда ва ако баротса мекунад. Ако пеш рафтам, ако нафас гирёшам вай мешад. Адад мекунад нафас гирифта. Боз ки чӣ медонад? Ана нигоҳ кунед бачаҳо. Муше ки 15 дақиқа зиндагӣ мекард, 36 соат зиндагӣ кард. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки умед дошт. умед чӣ буд? Умед амон буд ки ду бор спасат кард, ду бор наҷот дод. Онҳо ба умед буд ки ҳозир омада моро наҷот медиҳад. Ба ҳамин хотир аз ин сабаб умед дар зиндагӣ барои шумо як қувваи илоҳӣ медиҳад. шумо калон шавед кӣ мешавед? Усто. Устои чӣ? Устои хуна. Свет вакне. Электр. Баҳром, иққа хушрӯ шумо. Хушрӯшо набинам. Шумо чӣ орзу доред? Сварщик. Сварщик шумо. Бисёр хуб. Хай кори хуб. Шумо чӣ? Игр. Игр? Кай бишта у вас? Самолетка удан бari resiba. Лётчик? Чӣ ба Россия ба? Удан бара. Чӣ ба Турция не, Дубай не, Америка не? Ҳама ҷо ба. Ҳама ҷо ба. Значит лётчик? Руслан Калоншаван кӣ мешавад? Президент. Шумо президент мешавед? Президенти куҷо? Душанбе. Президенти Душанбе. Тимур. Тимур. Шумо калон шавед кӣ мешавед? Ду профессия дорам, якташ маълим, якташ танкист. Якташ маълим, якташ танкист. Маълимаш барои чӣ? Танкисташ барои чӣ? Танкисташ бар халқи худамро нигоҳ мекунам, математикиш ҳамту ягон мактаб мехонам. Рафта маълим бай мешам. Математик мешам. Шумо шеър навиштагӣ дегонта? Кани? модар модар шири сафедам додӣ, модар модар меҳру муҳаббат додӣ, ғайр аз ту касе дигар ба ман раҳм накунад, модар модар ҷону ҷаҳонам модар. шумо ина худатон навиштед? ҳамагӣ чанд шеър доред? камозе паҳлава тайёр карданаш. Паҳлаваро чӣ гуна тайёр мекунад? аввал хамирашро мекунем. хамираш ба тухм меандозем, сони сливочный масло меандозем, сони разрыхлитель меандозем, ҳамаша аралаш мекунем. Сони для пропитки понадобится нам сахар, вода и немного меда. Потом нам понадобится арахис и тоже мед, чтобы для пропитки. Душумут хашум патрасан, шинадалавасан Мерседе Франк, велена торас? Да шинадалавасан? Я не понимаю, что вы говорите. Да шинадалавасан? Мерседе Франк? Нех шумо аз тоҷикӣ як бора русӣ гузаштед, бо гуфтам ки як бора бо дигар забон нагуфтам, ама пешгирӣ кардам. Не. Баъд потом тесто. Пахлава готова. И все? Что-нибудь добавим? Что-нибудь добавим? Нет. Нет? Все нормально? Ямка, сего чӣ фаҳмӣ? Шумо чӣ фаҳмидед? Шумо калон шавед? Кӣ мешавед? Маълима. Маълима. Ва чӣ орзу доред агар ки вот какая мечта? У меня мечта, что я вырасту, стану учительницей. И дети научатся, и они тоже взрослыми станут, и они тоже найдут свою мечту. И...
какая мечта у вас? У вас какая мечта? Дузанда? Ана шумо гарзанед инҳо баъд иҷро мекунад. Чӣ кор кунад инҳо? Охи шумо барномаро бардида? Не, мана ҳеҷ кас нигоҳ накунад, ҳеҷ кас. Ана ҳеҷ кас нигоҳ накард. Ана. Салом дугонаҳои азиз. Рафт. Нешуд, ана ҳеҷ кас нигоҳ надор, ана. Ин чи? Самолет. Ин вертолёти? Ин вертолёт, самолёт не. Аз дохили ҳамин духтараку аз ҳама нағзаш кадомаш? Апи нафиса. Апи нафиса кани хеза? Ана. Барои чӣ нағз гуфт? Меҳрубониш мекуна, а? Чӣ нағз мекунад? Ҳамин чиз метиҳам, ангур додам мешавад. Анак. Бо кадомаш нағз? Жена. Жена кани хеза? Ва, Женя чӣ кард? Ваям ангур дод? Неметавонам, ту нигоҳ мекунам. Ҳам ту нигоҳ мекунад, ана аҳсан Женя. Бо ки якти дига бием шуд. Бо кадомаш? Панора. Панора, паҳлава метиҳад ме. Чӣ метиҳад? нигоҳ мекунам чизба. Нигоҳ мекунад? Ана. Як чиз сабар сони нарас мекун. Як чизаш сони нарас мегӯяд? Ҷанг мекунад? Не, фойди хунама. Фойди хунама. Иққа чизоро медонистам. Барои чи аз они ҳама кабуд, аз они шумо сафед? Барои чӣ? Чӣ кор кардан? Ашо мехонид? Ашо мехонид? Чӣ мекунад? Ашо мехонид мешумо чиз? Шумо шинамичими? Шинамичими? Чӣ кор мекунад? шумо ашо мехонид ми? Ашула? Бодо ман духтараки дадам, дадам чохӯрад, ман чосаги дадам. Ана. نه هوای تازه و نه لباس نو میخوام. дар ҳамин ҷо барнома ба анҷом расид. ташаккур барои тамошо ва ёдрас мешавем ки ҳар барномаи мо танҳо бедоркунанда аст то баъдан хобидаҳоро бедор кунем. худо нигаҳбонатон то барномаҳои дигар ва агар бихоҳед бинависед боз ба кадом ятимхона биравем? Кадом? Хай. Правильно.